Ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли обуначиёни шабакаи Дубай ТЖ ва ба кулли он нафароне ки ин лаҳза маро тамошо дорен. Чокадем бародарҷону, ҳама каса созен хубаин тенҷаин, саломатитон хубай. Бахшиш дӯстони азиз ки тӯли 2 ҳафта мешавад ки видеои нав нест. Чхеле ки медонен ҳама карантинай дар Дубай тембол бо карантин 24 саата эълон кардагӣ ҳастанд. Ягон ҷо кор намекунад. баъзе ҷоҳо кор мекунад, лекин бисёри ҷойҳо маҳкаманд. Рости баромаданам қадар мумкин нест, лекин имрӯз зиқи бад шидем дар хона, хостем як берун бибироем, як видео кунем. Бисёр саволо шид дар комментария, дар WhatsApp, дар Instagram саволо беҷавоб мондагӣ ҳастанд. Хулас дӯстони азиз, чӣ гуфтаням? бисёри бародаро меган виза тайёр кунем баъд карантин, чихел бирем. Бародарои азиз, намедонам ки баъд карантин дар Дубай чӣ гапҳо мешавад, чӣ хабарҳо мешавад, чӣ хел мешавад, иша ман намедонам. Ва айни ҳол рейсҳо ҳам нестанд, аэропортҳо маҳкаманд, ҳама медонанд. Сабр кунем бародарҷоно, тоқат кунед. Иншааллоҳ баъд карантин бо чӣ гапҳо мешавад, чӣ хабарҳо мешавад, виза чанд мешавад, чӣ хел мешавад, ҳамаша ман видео мекунам дар ҳамин канал. Иншааллоҳ мебинем бародарҷоно. Ман бояд визама алиш кунам, уже 2 сол тамом шидагӣ нест. Ман кори нав ёфтагиам, у ҷои кори пешинам хидмат депорт мекунам. инҷа виза айсар соз мекунам, айсар нав бо як визаи дига мегирам, визаи 2 сола. ин ҳамаш ашоти компанӣ мешавад. насиб иншааллоҳ мо айпага айқафо ҳами виза мешем. виза ба мара метавам, ба хотире ки ман 2 сол меша ҳами Дубай даём, баромадагӣ нестам. Одами нава дани мамин карантинда берун ай Дубай боша, ина фарз кардан дар Тоҷикистон боша, барои виза агар давода кунем барои соз кардани виза, шояд қабул накунанд. рес ҳам нест ки прямо эфир мекардам, мегуфтам, лекин баъзе бародаро хато мефаҳмиданд. амо прямо эфирда менависанд ки шумо намехоҳед ки ягон каси дига ба Дубай бирава, ё ин ки намехоҳед ки дар Дубай тоҷико бисёр шавад. Не бародарҷоно, ман ҳам мехоҳам ки ҳами вес Тоҷикистон мардуме ки дар Россия ҳастанд, мехоҳам ки ҳамаш ба ҳами Дубай бияд, як давлати обод биёянд. барои ҳамин бародарҷоно камтар сабр кунед, тоқат кунед, дуо кунед. Иншааллоҳ ин ҳамаш мешавад. ба ферона рейсора якта ба якта ӯи кадесан, я самолёт рафтесаст, ки ҷои вай чӣ ҷо рафтесаст хайман намедонам. Иншааллоҳ хеле гапи чап шидааст ки як рейси дига мешавад Дубай Тоҷикистон, намедонам ки кай. иншааллоҳ бо бифаҳмем видео мекунем, штоби ки ҳам бародарое ки дар ҳами Дубайанд, тоҷиканд, мехоҳанд ба Тоҷикистон бираванд. ишам иншааллоҳ хай мепирсам исуса бародарора видео мекунем, бо мемонам. барои ҳам бародарое ки дар ҳами Дубайанд, тоҷиканд, ба Тоҷикистон рафтан мехоҳанд. иншааллоҳ амо рейс кай мешавад, числоша, билетша, ҳамаша иншааллоҳ видео мекунем боз. барои ҳамин бародарҷоно сабр кунед ки ҷои даки ҳастен. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи ман дуо кунед, дар ҳаққи шумо ҳамеша дуо кунем. алҳамдулиллоҳ мо созем, хубем. баъди карантин чӣ гапҳо мешавад бародарҷоно, иша ман намедонам. иншааллоҳ баъди карантин беҳтарин видеоҳо, беҳтарин барномаҳоро интизор шавед. моро хато нафаҳмед бародарҷоно. ман баъди ҳеҷ кас шуморо намехоҳам. мехоҳам ки ҳами тамоми ғарибое ки дар Русия ҳастанд, мехоҳам ки ба ин Дубай биёянд, Дубайда кор кунанд. иншааллоҳ баъди карантин барномаҳоро сар мекунем. иншааллоҳ дани мамин намешавад барнома карда, барое ки метавони берун биромада, лекин 2 кас бошӣ агар меоянд чӣ мекунанд, сразу документ мепирсанд. ман 2 сол шида ин Дубай даем, ягон вақт мара документ напирсида буданд, лекин ҳамин чанд рӯз пеш мара омаданд, документ пирсиданд, визаро нишонаш додам, ҳеҷ нагуфтанд, дигар сар доданд, бирафтанд. барои ҳамин 2 кас гаштан ё ки дар ин хеле исталло дар шиштан 2 нафарӣ мумкин нест. ин тараф дар баҳра ки инҷа ҳар бегаҳ одам бисёре буд, туристо меомаданд, тамошо мекарданд. одам бисёр буда, короче, не ки ӯз дани мамин ҳеҷ кан нестен, ҳама маҳкамаи ҳами ҷо дар милисаҳо гаштесанд. ҳозирам биёянд ҳаминҷа мара бинанд, мегӯянд биза бира хонат нагар бисёр. хулас чӣ гуфтанем бародарҷоно, интизор шавем видеоро. аллакай ба ферми рейсора сар додесанд ки самолётҳо рафта омадесанд. иншааллоҳ
همین رمضان دا یا اینکه ماهای همین یکم دیگه دا وجه رسور سر میتونه راپورت هایی میشوه انشاءالله. بعدا باز ویدیو میکنیم. خدا نگهبانتون باشه. رحمت باره دستگیریتون.